дар расми ифтитоҳи гузаргоҳи сарҳадӣ ҳазорон нафар шаҳрвандони ду давлати бо ҳам дӯсту бародар иштирок намуданд. партарафшонии парчамҳои ҳарду давлат нишона аз сиёсати дурбинонаи роҳбарияти олии ҷумҳурии тоҷикистону ҷумҳурии ӯзбекистон дарак медод. дар ин рӯз шаҳрвандони ҳарду ҷониб ба ҳам омада аз пойдориву дӯстиву рафоқат ки аз риштаҳои таърихию фарҳангии ҳарду миллат шаҳодат медиҳад якдигарро гарму самимӣ истиқбол намуданд. дар маросими бошукӯҳи ифтитоҳи гузаргоҳи сарҳадӣ намояндагони ҳарду давлат ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон иштирок намуда иброз доштанд ки кушода шудани боз як гузаргоҳи нав аз сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон ва президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев манша гирифта дар самти боз ҳам мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат, рушди муносибатҳои неки ҳамсоягӣ ва табодули молу маҳсулот миёни давлатҳо заминаи асосӣ мегузорад. сокинон бо ифтихори болида ва ифтихору сарбаландӣ шодиву фараҳ намуда якдигарро зери садои карнаю сурнай истиқбол гирифтанд. шаҳрвандони ду кишвари ҳамсоя таъкид медоранд ки солҳои зиёд интизори кушодашавии гузаргоҳи ин сарҳадӣ буданд. намояндагони тоҷикистону ӯзбекистон зимни баромад таъкид доштанд ки ифтитоҳ гардидани гузаргоҳи сарҳади байни кишварҳо имконият фароҳам меоварад ки онҳо аз ин пас бемомоният рафтуомад намоянд. ҳамзамон барои бароҳ мондани тиҷорати назди ва беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии онҳо заминаи мусоидро фароҳам меорад. иттилоъ дода шуд ки аз рӯзи ифтитоҳ гардидани гузаргоҳҳои сарҳадӣ миёни тоҷикистону ӯзбекистон қариб 3 миллион шаҳрвандони ду давлати ҳамсоя ба кишварҳои ҳамдигар сафар намуданд. муносибатҳои дӯстона ва ҳамсоягии неки ду давлат решаи таърихӣ дошта, ин ду миллат урфу одат, фарҳангу тамаддуни бо ҳам наздик доранд. ҷониби тоҷикистон меҳмонони аз ҷумҳурии ӯзбекистон ташриф овардаро бо меҳмоннавозии хуби тоҷикона дар сатҳи баланд истиқбол гирифта ва сари як дастурхон суҳбати дӯстона намуданд. ба ҳамин монанд ҷониби кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя ӯзбекистон шаҳрвандони тоҷикистонро гарму самимӣ пешвоз гирифтанд. бояд таъкид намуд ки равобити дуҷониба ва мутақобилан судманди ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷумҳурии ӯзбекистон омили муҳимтарини пешрафти соҳаҳои калидӣ аз ҷумла иқтисоду савдо барои ҳарду ҷониб заминаи асосӣ мегузорад. бо мақсади дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани меҳмонон ба рӯзи таърихии кушодашавии гузаргоҳи сарҳадӣ барномаи рангини консертӣ намоиш дода шуд. дар барномаи консертӣ ҳунармандони тоҷикистон ва ӯзбекистон баромад намуда бо таронаҳои таҷассумкунандаи дӯстиву рафоқат хотири иштирокчиёнро болида сохтанд. qon yalagan qassobga bor, gard yalagan allofga bor, qon yalagan qassobga bor.